Ба номи Худое ки ҷон офарид, сухан гуфтан андар забон офарид. Аммо баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Падарон ва модарони олиқадр ва бародарон ва хоҳарони аҳли исломи ман. Банда имрӯз хостам боз як қиссаи тарбиявиро бо номи ҳамсари вафодор бош нақл намоям. Ва илоҳӣ, агар дар вақти гуфтани ин ҳикоят агар ба хатогӣ роҳ диҳам, Аллоҳ табарака ва таоло маро мағфират кунад ва аз ҳамаи шумоён маъзарат мехоҳам. Як бародари аҳли исломи мо ва шумо дар синни 25 солагӣ бо як духтари ақди никоҳ мекунад ва ин бародари аҳли исломи мо ва шумо нӯшокиҳои спиртнок наменӯшид ва тамоку ҳам намекашид ва албатта 5 вақт намоз мехонд. Ин бародар бо кори тиҷорат машғул буд ва ҳамеша кораш омад мекард. Лекин сад афсӯс, ки он ҳамсари интихоб кардаи ин бародар молу дунёро дӯст медошт. Баъди 5 соли зиндагии якҷоя рӯзи яке аз ҳамкорони ин бародар ӯро фан мекунад, яъне маблағи зиёди ӯро гирифта ба дигар шаҳр кӯч мебандад. Ва ин бародари ҷабрдида 90% сарвату тиҷорати худро аз даст медиҳад. Ва он марди нобакоре ки кулли сарвати бародарро дуздида буд, бар замин бо ҳамсари ин бародар суҳбати махфӣ мекард. Ва рӯзе ҳамсари ин бародар ба наздаш омада дод занон мегӯяд: ҷавоби маро деҳ, ман намехоҳам инҷо зиндагӣ кунам. Ин бародар дар ҳайрат афтода мегӯяд: охир барои чӣ? Магар кори хатогие кардам? Ин зани нобакор чӣ гуфтанро надониста як туҳмати нисбати модари ӯ фикр карда чунин мегӯяд: модари ту сари маро гаранг мекунад ва ба ҳар корам дод мезанаду дашном медиҳад. Ин бародар мегӯяд: хуб, модар намехоҳад ки дар оянда азоб кашиву ба хатогӣ роҳ диҳӣ, пас биё аз ин фикр бозгарду ҳадди ақал ба ин кӯдаки 7 моҳаамон раҳм кун. Ин зани нобакор мегӯяд: барои ман на ин кӯдак ва на ин хона қадр дорад, ман аз инҷо меравам. Ва ин бародар маҷбур мегӯяд: хуб, рав, ҷавобатро додам. Баъди чанд рӯзе мефаҳмад, ки ин ҳамсари нобакори ӯ бо он дузди лаънатӣ суҳбати махфӣ мекард ва алҳол якҷоя зиндагӣ мекунанд. Ин бародар ба сӯи Аллоҳ даст бардошта дуо кард: Парвардигоро, дар ҳар санҷиши ҳаёт маро мададгор бош ва ононро ба роҳи рост ҳидоят кун. Ва инро бинед, ки Аллоҳ таборак ва таоло дуои бандаи ҷабрдидаи мусалмонро мустаҷоб кард. Яъне бо мадади Аллоҳ таборак ва таоло ин бародар дӯстони содиқу меҳрубон пайдо карда бо ҳамроҳии онон тиҷорати нави худро оғоз кард ва молу давлати ҳалоли худро боз ба даст оварда бар замин закотро низ супорид. Баъдан ин бародар бо як хоҳари аҳли ислом, ки аз аҳкоми дин бохабар буд, ақди никоҳ мекунад ва он хоҳар фарзанди 8 моҳаи ин бародарро мисли кӯдаки худ қабул карда ғамхорӣ мекард. Лекин он марди дузду он зани нобакоре ки ин бародари мусалмонро фанд карданд, яъне фиреб карданд, мувофиқи он кори хатои худ сазои мувофиқро гирифтанд. Ҳар дуи ин нобакоронро дар вақти қаллобӣ кормандони корҳои дохилӣ боздошт карданд ва баъди муҳокимаи судӣ ба он марди нобакор ба муҳлати 35 сол ва ба он зан ҳамчун шарики ин кори хато 30 сол аз озодӣ маҳрум карданд. Ва ин бародар бошад шукри Худованд карда кори ҳалолу зиндагии бо баракотро пеш мебурд. Ва гуфт: илоҳӣ Парвардигоро, ҳар бандае ки дар роҳи хато зиндагӣ дорад ба роҳи рост ҳидоят куну дар зиндагӣ ҳар яки мо муъминонро худ мададгор бош. Эй хоҳарони аҳли исломе, ки иншоаллоҳ ба шавҳар мебароед ва ё ин ки ба шавҳар баромадаед, ба ҳурмати Худованд дар ёд дорем, ки модар, оила ин неъмати бебаҳои Аллоҳ табарака таоло аст. Ба ҳурмати Худованд каме бошад ҳам сабр кунем ва андеша кунем ва нисбати модари шавҳари худ суханҳои ноҷоя магӯем ва нисбати ӯ туҳмати беасос макунем. Модарони олиқадр намехоҳанд, ки мо фарзандон дар зиндагӣ ба як душвории сахте дучор шавем. Аз ин рӯ панду насиҳат мекунанд. Албатта, баъзе вақт суханҳои сахтам мегӯям, то ин ки ба мову шумо таъсир кунад. Лекин имрӯзҳо бисёр шуданд он занҳое, ки он занҳои ҷавоне, ки нисбати модари шавҳари худ туҳматҳои хушку холӣ карда, иншоаллоҳ дар охир сазои мувофиқи худро гирифта истоданд. Зеро дасти дуои модар давои ҳар як дарди бандаи мусалмон аст. Аллоҳ табарака таоло дар Қуръони азимушшан мефармояд: Худованд муқаррар донист, ки ба ҷуз Аллоҳ касеро сажда макун ва падару модари худро иззату эҳтиром кун ва яке аз онҳо ё ҳарду дар ҳолати пири бемор шаванд, ба онҳо дод мазан, баръакс ба онҳо меҳрубонӣ кун. Лекин имрӯзҳо бисёр шуданд он занҳои ҷавоне, ки аз оқиби он филмҳову он сериалҳое, ки дар телевизион мебинанд, аз онҳо ахлоқ гирифта, нисбати модари шавҳари худ суханҳои қабеҳу туҳматҳои беасос карда, аз хона мераванд ва ё шавҳарро маҷбур мекунанд, ки аз модари худ ҷудо шавад. Эй хоҳарон, тарс аз Аллоҳ табарака таоло кунену аз ин кори хато баргардем, зеро ҳар як кори хатое, ки мекунед, иншоаллоҳ рӯзе ба сари шумо хоҳад омад. Ин бешаку гумон аст. Модар гарчанде баъзе вақт суханҳои хато мегӯяд, лекин он диле, ки модар дорад, дар ҳеҷ як бандаи дигаре нест. Аз ин рӯ Аллоҳ табарака таоло модарро калиди дари биҳишт гуфтааст. Пас эй бародар ва эй хоҳаре, ки дар як ҷо, яъне дар ақди никоҳ зиндагӣ мекунед, ба қадри ҳамдигар бирасу иззату эҳтироми якдигарро дар ҷояш гузор. Ва эй хоҳарон, модари шавҳари худро туҳмат карда, худро бадном макунед, зеро туҳмати як зани мусалмон, астағфируллоҳ, ин гуноҳест, ки ҷазояш беохир. Албатта, дар он дунё чӣ тавр ҷавоб додани моро фақат Аллоҳ табарака таоло медонад. Лекин эй хоҳарони олиқадр ва он хоҳароне, ки иншоаллоҳ ба шавҳар мебароянд, дар хотир дорем: модар калиди бахти хонадон, дуогӯву нуру чароғи ҳар як хонадон аст. Хатогие, ки модар мекунад, онро сахт ба худ қабул макунену иззату эҳтироми ӯро дар ҷояш гузорем. Ва боз мегӯям, дар ҳаққи модар туҳматҳои беасос накунем, зеро ризои падару модар ин ризои Аллоҳ табарака таоло аст. Рӯзе як шахсе ба назди Паёмбар Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам меояду мегӯяд: «Ё Расули Аллоҳ, дар ҳаёт барои ман аз ҳама шахси азиз кист? Яъне дар ҳаёт ман бояд киро беҳтар иззату эҳтиром кунам?» Паёмбар мегӯянд: «Модаратро». Ва он кас мегӯяд: «Боз киро?» Паёмбар мегӯянд: «Модаратро». Ва он шахс боз мепурсад: «Ва баъд аз модар боз киро?» Боз паёмбар мегӯянд: «Модаратро». Ва даври чорум мегӯянд: «Падаратро». Яъне модар ин маънову маскани ҳар як ҳаёти инсон аст. Албатта, падар низ сутуни хонадон ва ғамхори аҳли хонаводон аст. Барои ҳамин, эй хоҳарон, нисбати падару модари шавҳари худ туҳматҳои хушку холӣ карда, дар кӯча ононро ғайбат макунед ва дуои хайри онҳоро гирен. Иншоаллоҳ бахти ёри ҳар яки шумост. Хоҳарон олиқадр, агар дар ин қисса нисбати шумо сухани хатое гуфта бошам, маъзарат мехоҳам. Лекин банда намехоҳам, ки як оилаи мусалмон аз барои як туҳмати хушку холиву беасос барбод гардад, зеро имрӯзҳо мебинед, ки сол то сол он шумораи барбодшавии оилаҳо зиёд аст ва ин ҳам аз он туҳматҳое ки он занҳои нодон мебароранд аз ин рӯз. Аз ин лиҳоз, эй хоҳарон, кӯшиш кунем дуои хайри модари шавҳари худро гирифта, ӯро мисли модари худ қабул карда, дар зиндагӣ дар пасту баландии он бо сабр бошем. Ва охиру даъвона алҳамдулиллаҳи роббил оламин. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Бо эҳтиром, дӯст ва бародари шумо Умед Раҳмат. Илоҳӣ Аллоҳ таборака ва таоло ҳар яке мо ва шуморо дар паноҳи худ нигаҳ дошта, аз роҳи шайтон ва аз васвоси он ва аз кори хато ва аз фитнаангезӣ ва аз нобакорӣ ва туҳмат кардан ва аз ғайбат кардан дар паноҳи афву исмати худ нигаҳ дорад. Омин ё раббил оламин.